Салом бинандагони азиз, таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон дар Ахбори Озодӣ тақдими шумо мешавад. Имрӯз душанбе 13 сентябр, Абдулло Ашруф ҳастам ҳамроҳатон. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Душанбе мизбони 9 раиси ҷумҳур, сарони кишварҳои Созмони Паймони Амнияти Дастҷамъӣ ва Созмони Ҳамкориҳои Шанхай дар Тоҷикистон вазъи Афғонистонро баррасӣ мекунанд. Чойнаку пиёлаҳоро мефурӯшанд то нон харанд. Бо омадани толибон сокинон дар Кобул қашшоқтар шудаанд. Аз инки мардум бечора ва овора шуда, ҳамагӣ овардан аҷнос худа ба хотири фурӯш, шояд худа бесарпаноҳ сохтанд ба хотири аз инки таҳаввулоте ки дар чанд рӯз пеш омад. Тими футболи Истиқлол барои рақобат бо яке аз дастаҳои қавитарини футболи Эрон омода мешавад, вале бе ду бозигари муҳими даста. Аммо мутаассифона дар ин бозӣ футболбоз Андрей Мишенко ва дарвозабони асосӣ Рустам Ятимов ширкат карда наметавонанд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод, ки бори аввал раҳбарони Созмони ҳамкориҳои Шанхай ва Созмони Паймони Амнияти Дастҷамъӣ дар шаҳри Душанбе мулоқот мекунанд. Ин дидор 17 сентябр баргузор шуда, мавзӯи асосии он вазъияти Афғонистон аст. Қарор аст дар нишаст раҳбарони 12 кишвар ҳузурӣ ва ба шакли онлайнӣ ширкат варзанд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Мулло Раҷаб Юсуфӣ аз шаҳри Душанбе. Сафари раҳбарони ду созмони муҳими минтақавӣ ба Тоҷикистон рӯзи 15 сентябр оғоз мешавад. Қарор аст, ки нахуст раҳбарони кишварҳои узви Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ ба Душанбе сафар кунанд. Ба ин тартиб раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин, раиси ҷумҳури Беларус Александр Лукашенко, нахуст вазири Арманистон Никол Пашинян, раиси ҷумҳури Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ва раиси ҷумҳури Қирғизистон Содир Ҷабборов ин ҳафта ба Душанбе хоҳанд омад. Расонаҳо навиштанд, ки раҳбарони Созмони Паймони Амнияти дастаҷамъӣ мавзӯи Афғонистонро баррасӣ хоҳанд кард. Нишасти дуввуми минтақавӣ, ки ин ҳафта дар Душанбе баргузор мешавад, вохӯрии раҳбарони Созмони Ҳамкории Шанхай мебошад. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дар як иттилоия гуфт, ки бар иловаи раҳбарони Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Русия ва Беларус, ҳамчунин раҳбарони Ҳиндустон, Покистон, Чин, Эрон, Моғулистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон дар ин нишаст ширкат хоҳанд кард. Аз инҳо раҳбарони Чин, Ҳиндустон ва Моғулистон ба тарзи онлайнӣ дар мулоқот иштирок мекунанд. Қарор аст, ки рӯзи 17 сентябр бори аввал раҳбарони Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ ва ҳам раҳбарони Созмони Ҳамкории Шанхай дар як ҷое ки мулоқот кунанд ва мавзӯи Афғонистонро баррасӣ кунанд. Баъди ба қудрат расидани Толибон дар Афғонистон, мавқеи кишварҳои узви Созмони Ҳамкории Шанхай дар ин мавзӯъ мухталиф аст. Аз ҷумла Ӯзбекистон ва Чин аз таъсиси ҳукумати Толибон истиқбол карданд, аммо Тоҷикистон мухолифи сарсахти ин ҳукумат мебошад ва мегӯяд, ки бояд ҳуқуқи ақаллиятҳои миллӣ аз ҷумла тоҷикон дар ҳукумати ояндаи Афғонистон ба назар гирифта шавад. Ҳарчанд мавзӯи гуфтугӯи раҳбарони минтақа дар Душанбе вазъи Афғонистон аст, вале то ҳол маълум нест, ки намояндагони Кобул дар ин нишаст иштирок хоҳанд кард ё не. Дар чанд хабари расмии Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дар бораи ширкати намояндагони Афғонистон чизе гуфта нашудааст. Нишасти раҳбарони Созмони Ҳамкории Шанхай дар шароити феълӣ барои минтақа ба хусус Афғонистон муҳим гуфта мешавад, чун дар ин нишаст раҳбарони чанд кишвари таъсиргузор дар умури Афғонистон аз ҷумла Покистон, Ҳиндустон, Чин, Русия ва Эрон ширкат хоҳанд кард. Маълум нест, ки раҳбарони кишварҳои минтақа бар сари масъалаи Афғонистон ба чӣ хулосае мерасанд ва ҳамчунин дақиқ нест, ки баъд аз ин нишаст мавқеи оштинопазири Тоҷикистон дар баробари ҳукумати Толибон то куҷо тағйир мекунад. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Аз ишғоли Афғонистон аз сӯи Толибон тақрибан як моҳ сипарӣ шуд ва буҳрони иқтисодӣ дар ин кишвар ҳамоно амиқтар меравад ва мардум қашшоқтар мешаванд, то ба ҳадде ки сокинони Кобул охирин ҷиҳози хонаи худ аз ҷумла чойнаку пиёлаҳояшонро ба фурӯш гузоштаанд. Мирзонабӣ Холиқзод аз ҳоли табоҳи сокинони Афғонистон гузориш медиҳад. Аз замони сари қудрат омадани Толибон ҳаёти сокинони пойтахти Афғонистон ба қадри кофӣ душвор шудааст. Шумори зиёди корхонаҳо баста ва бонкҳо ҳам пули кофӣ дар ихтиёр надоранд. Хабарнигори Рейтерз мегӯяд, рӯзи якшанбе дар бозори кӯҳнафурӯшии Кобул мардум молу ашёи хонаҳояшонро ба фурӯш бароварда буданд. برادر، ما اینجا مال آوردیم به خاطر فروش چون خانه کاروبار نیست، مال ما سودا میکنم به خاطر که نیست کاروبار نیست دیگه، به خاطر کاروبار مال ما سودا کردیم. سبایش ما چی رو بخورم دیگه. طالبان تا هنوز صادرات و واردات اشیای خام را برقرار نکردند و از این رو نرخ تقریبا تمام مال و کالا بالا رفته است. است که اینجا مردم اجناس خود مفروشد، چمن حضوری کابل است دیگه. از اینکه مردم بیچاره و آواره شده، همگی آوردن اجناس خود به خاطر فروش، شاید خود بی سرپناه ساختن به خاطر از اینکه تحولاتی که در چند روز پیش آمد، همین باعث شد که قدر بیروبار ازدحام مردم است. کمبود مبلغ و بسته بودن کارخانه ها حیات ساکنان شهرها را طاقت فرسا کرده است. آنها میگویند در دیهات مردم میتواند مدتی از ذخیره مواد غذایی و یا حاصل کشتزارهایشان روز گذرانند. در شهر چنین امکان وجود ندارد. قبلا در دولت کار میکردیم، چون حال دیگه سرنوشت دولت هم معلوم نیست. حال مدت یک هفته میشه که نمیشه می کاروبار کنه فروشی رو شروع کردیم و مردم هم مجبور هستن، بسیاریش حال مال خود سودا میکنن که خارج برن و بسیاری ازیا که پول ندارن. روز 13 سپتامبر در ژنو سازمان ملل متحد با هدف جمع کم 600 میلیون دلار کمک به افغانستان کنفرانس بین المللی دایر نمود. این مؤسسه جهانی خاطر نشان کرده است که 10 میلیارد دلار افغانستان در بانک های خارجی منجمد شدند تا به دست طالبان نرسند. به قول سازمان ملل متحد ادامه چنین حال بیکاری و بیپولی میتواند میلیون ها ساکن افغانستان را به مهاجرت از وطنشان وادار کند. пайвандони Тоҷинисо Ашуроваи 24-сола дар шаҳри Турсунзода, ки ба гуфтаи мақомот дар хонаводаи шавҳараш худкушӣ кардааст, мегӯянд интизори тантанаи адолат ҳастанд ва мехоҳанд хешовандони домод ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Тафтишот бар зидди хушдомани Тоҷинисои ғӯрамарг парванда боз кардааст, аммо ӯ ба бегуноҳии худ пофишорӣ дорад. Дар Тоҷикистон мушкили хушунати хонаводагӣ, аз ҷумла дахолати бузургсолон ба ҳаёти оилаҳои ҷавон, хоса хушдоманҳо доғ боқӣ мемонад. Шаҳло Абдуллоева гузориш медиҳад. Ин модар барои марги духтараш ашк мерезад. Бо вуҷуди талошҳо наметавонад дар бораи марги ҷигарбандаш расман маълумоте пайдо кунад. Прокурор гуфтае, ки ман ба 400 грамм уксус хӯрдагӣ, хӯрдагӣ наметавонад худаш. Як қошиқ мехӯрад, ки одам бардошт намекунад, да. Ин чихел 400 грамм уксус кислота мехӯрад. Ино хӯрандагӣ. Хуршеда Холмуродоваро рӯзи 12 июн аз хонаи хушдоманаш беҳуш ба шифохона бурданд. Ӯ пас аз як рӯз ҷон медиҳад. Кашфи асрори марг ва ҷазо гирифтани омилони эҳтимолии марги ӯ ягона талаби волидонаш аз мақомот аст. Айбдор айбаша айбдор дар ҷазоша хӯрад. Невараи мана тия дасти ваёба одам намешад вай. Ҳақиқат бирояд, ҳақиқат шавад. Ташхиси додгоҳи тиббӣ маълум кардааст, ки дар меъдаи Хуршеда сирко буд. Падару модараш иддао доранд, ки чун духтараш дар хонаи хушдоман пайваста озору азият мешуд, ӯро сирко дода куштаанд. Иддаое ки ҷониби дигар рад мекунад. Аз дарс меомад, хастаам гуфта даромада хоб мерафт. То омадани ӯ ман худам корҳоро мекардам, ки ҷанг нашавад. Фақат ҳамин ҳавлиро об шапида мерӯфт, тамом. Ин корро кун мегуфтам, ман дар ин ҷо каниз нестам, мегуфт. Гапгардонӣ мекард. Агар мо мекуштем, ин кӯдакашро фикр намекардем. Чӣ хел маҷбурӣ ӯро мекушем? Дар ошхона уксус хӯрда берун баромада ба замин афтод. Додситони шаҳри Турсунзода ба зидди хушдомани Хуршеда бо иттиҳоми ба худкушӣ расонидани инсон парванда боз кардааст. Дар сурати собит шудани иттиҳом мумкин аст ӯро аз 3 то ба 8 соли зиндон маҳкум кунанд. Як муфаттиши додситонӣ дар суҳбати телефонӣ ба Радиозодӣ гуфт, парвандаи Зархол Мустонова ба додгоҳ ирсол шудааст, вале ҷузъиёте надод. Шавҳари Хуршеда, ки дар ҳавлиашон писарашро нигаҳобин мекард, нахост бо Радиозодӣ суҳбат кунад. Ҳоло волидони шавҳари Хуршеда ба бегуноҳии худ дар марги ин зан пофишорӣ доранд. Хонаводаи марҳум талаб доранд на барои ба худкушӣ расонидан, балки бо иттиҳоми куштор парванда боз шавад. Хуршеда Холмуродова, сокини Турсунзода, 2 сол пеш издивоҷ карда, аз ӯ як писар мондааст. Бо вуҷуди он ки Тоҷикистон қонун дар бораи мубориза бо зӯроварӣ дар оиларо қабул кардааст ва барномаи давлатии пешгирӣ аз зӯроварӣ дар оила барои солҳои 2014-2023 низ вуҷуд дорад, хушунат бар зидди занон дар баъзе аз оилаҳо ҳамчун як мушкили азим боқӣ мондааст. Бозии даври ҳаштякниҳоии Лигаи қаҳрамонҳои AFC Конфедератсияи футболи Осиё 2021 байни тимҳои Истиқлол, қаҳрамони 9-каратаи Тоҷикистон, ва Персеполис, қаҳрамони 13-каратаи Эрон, шаби сешанбеи 14 сентябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. Қабл аз сабқат мураббиҳои ду даста дар шаҳри Душанбе нишасти хабарӣ доир карданд ва аз интизориҳояшон аз бозӣ гуфтанд. Барот Юсуфӣ дар ин нишасти хабарӣ ширкат дошт. دوست نداریم خیلی راحت از این مرحله کنار بریم. Яҳё Гулмуҳаммадӣ, сармураббии дастаи футболи Персеполиси Эрон, гуфт рақобат бо тими Истиқлоли Душанбе дар даври ҳаштякниҳоии Лигаи қаҳрамонҳои Осиё барои шогирдони ӯ чандон осон нахоҳад буд. Аммо бо ишора ба натиҷаи хуби дастааш дар солҳои пеш ва махсусан соли ҷорӣ, Гулмуҳаммадӣ ба бартариҳои тими зери раҳбарияш ишора кард. اون تجربه میتونه خیلی به کمکمون بیاد. تیم خوبی داریم، به تیممون ایمان کامل داریم، اعتقاد کامل داریم و میدونیم که همیشه مرد روزهای سخت بودن و امیدوارم که فردا هم یکی از اون روزهای خوب ما رقم بخوره. Сармураббии тими Персеполис бовар дорад, ки шогирдонаш нуқтаҳои сусти Истиқлолро медонанд, зеро чанд бозии онро дида ва омӯхтаанд. Ҳамзамон Мубин Эргашев, сармураббии тими Истиқлоли Душанбе, ҳарчанд ба натиҷаи хуб дар муқобили Персеполис умедвор аст, аз ширкат накардани ду шогирдаш дар ин бозӣ нигаронӣ кард. Дар маҷмӯъ худи тим ва бачаҳо омода ҳастанд, аммо мутаассифона дар ин бозӣ футболбоз Андрей Мишенко ва дарвозабони асосӣ Рустам Ятимов ширкат карда наметавонанд. Дар бораи рақибамон тими Персеполис ҳаминро гуфтаниям, ки ин клуби хеле пурқувват аст. Финалисти бозиҳои Лигаи қаҳрамонҳои Осиё дар соли гузашта мебошад. Бозии Истиқлол ва Персеполисро ҳакамон аз Ҷопон бо раҳбарии Ҳироюки Кимура доварӣ мекунанд. Субҳиддин Солеҳ аз Малайзия нозири доварон ва Алим Орифов аз Ӯзбекистон комиссари бозӣ таъин шудаанд. Дар таърихи футболи тоҷик ин муҳимтарин бозӣ ба шумор меравад. Истиқлол аввалин бошгоҳи Тоҷикистон аст, ки дар Лигаи қаҳрамонҳои Осиё иштирок карда ба марҳалаи баъдӣ роҳхат гирифтааст. Персеполис бошад, солҳои 2018 ва 2020 дар Лигаи қаҳрамонҳои АФК ба финал роҳ ёфтааст. Дар матбуоти Русия ҳаёҳу дар бораи рафтори гурӯҳе аз ронандагони муҳоҷир идома дорад, ки вақти намози пешин мусофиронро аз автобус фаровардаанд. Ҳодиса дар шаҳри Хабаровск рух дода, рӯзи 11 сентябр рух додааст ва хашми мусофирон ва баъдан корбарони шабакаҳои иҷтимоиро барангехт. Ба навиштаи матбуоти Русия, ронандагон нисфирӯзӣ ба мусофирон гуфтанд, ки муддате сабр кунанд ва худашон дар канори роҳ намоз гузоштанд. Видеои ин ҳодиса дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад. Баъд ин раёсати нақлиёти шаҳри Хабаровск гуфт, ки ронандагонро муваққатан аз кор барканор кардааст. Ва бинандагони арҷманд, вақти барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигар дар сомонаи cw.ozodi.org гузошта шудааст. Гузоришҳои видеоиро дар саҳифаи Озодӣ Видео метавонед тамошо кунед. То мулоқоти баъдӣ, Худо нигаҳдори ҳар яке аз шумо бошад.